ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз 12 мошини дигар нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинои майда ҳастанд, арзон, мошинои боркаш ва мошинои мусофиркаш, грузовой, ҳар гуна мошиное ки шумо мехостед дар ҳамин ҷо ҳузур дорад. хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. мо дар видеои оянда мошинои гуфтагитона пешкаштон мекунем. хоб агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номери имо ба ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. хоб курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомони 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат дошта бошед видеонавори моро дар имо ба ватсаптон падиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, лайкотона монен рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ҳастем. мошини алиши ҳастае ки Mercedes Benz C классае ки полни худ объёмняй классикаи соли барош 1998 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, гази евро 4 дорад. хоб объём моториш 8 литр ҳастае, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. дари пеши электропакета, 1 сола ҳуҷҷат, 4 та балони нав, 4 та дискаҳои рамашка пӯшидагӣ надорад, тонировка, кожини салон, ҳамаш обшим 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархаш 55,000 сомон, яъне ки мошина асон алиши, яъне ки хай насак рӯчи сумша мондаги ҳастан, хай кадоме ки харидор, яъне хай алиш мешад бо сечкаҳое ки фақат автомат бошанд, болоиш пултон метиҳанд, ё ки асраҷи автомат ҳамин хел мошина боша алиш мекунем. мега мошини ягон камон фақат мошини автомат дар кора, мега барои мекара кадомтон агар автомат дошта бошед алиш мекунанд, болоиш қайтон маслиҳат мекунанд. хоб рақамошон аст дӯстони азиз, кадомтон агар харидори аниқ бошед ё ки алиш дошта бошед, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба дигим мошини фурӯшӣ. хоб дигим мошини фурӯш дорем дӯстони азиз ки Opel Astra F дар кузуфи хачебек соли бароишуш 1992 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём моториш 1.6 литри простой аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникаи қарор дорад, 4 та балон, 4 та диска, 1 сола ҳуҷҷат, ходовой 100% кардагӣ аст. мошин бе ягон расхода 92 солае ки не ки 97 кардагӣ мега, полни худ 98 кардиян, молодёжни. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ ки бозам муомилаи хуб дорад. гуфтагаи соҳибшон свете родной серебрист. ин хел нархҳо дӯстони азиз, ин хел мошино наметиҳанд, яъне ки мошина полни худ расход кардагианд. марҳамат, агар мошина нафурӯшанд успед кунед, рақамошон дар поёни видео ҳастанд, метавонед дигар маълумотша аз худашон гирен. шумо агар ҳам хали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, дар номери имо ватсап рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб сеюм мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз ҳастае Daewoo Nexi ҳастае ки соли бароишаш 1996 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём моториш 1.6 литри простой аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникаи қарор дорад, 4 та диска дорад, 4 та балони миёна, ходовой, нашод ҳуҷҷат, ягон маълумот нест дӯстони азиз. мошин соза мега хай рақамошон аст, дигар маълумотша худтон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохта дар Қурғонтепа фурӯхта мешавад бо нархи 10500 сомонӣ ки бо камтар дигар муомила дорад, срочна мега, яъне ки сум дар кора бардорон. хоб рақамошон аст ки метавонед занг зада муроҷиат карда ва маълумоти пурраша аз худашон гирен. ва лайкотон намонед дӯстони азиз, чӣ мошине ки ба шумо дар кора дар комментариҳо хушрӯ карда нависед, то чанд сомона, кадом сол бошад, аз куҷо бошад, дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо агар ҳам хали мошинаи арзон дошта бошед, фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира, дар номери имо ватсап рӯй кунед, дар видеои оянда реклама мемонем ва видеонавори моро дар ватсап имотон падилиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бардорон ва 2107 молодёжни ҳастае ки чӣ хеле шумо хоҳиш карда будед. соли бароишаш бошад 1996 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём моториш 1.6 простой аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникаи қарор дорад, ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи январ аст. дӯстони азиз, 4 та балонаш нав аст, мошин губковат кардагӣ аст, пӯшидагӣ надорад. мошина сидеёноша полни худ асраҷӣ мега мондагӣ, яъне ки мошина сидеёноша полни худ алиш кардаган, аз асраҷӣ задагӣ, полни худ молодёжни мустаҳкам кардагӣ ки ҳамаш 100%. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи
17000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад дар назди мошин гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. хоб рақамҳошон дар поёни видео ҳастад ки метавонед занг зада маълумоти бештара аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. хоб панҷум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз ки гурзавои вадовоз ҳастад ки чӣ хеле бародарон хоҳиш кардам дар комментария. соли баришаш бошад 1990 солае ки моториш уралай коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад ки 4 баллони ақибаш мегар нав задагӣ ҳастад ки 2 баллони пешаш яъне ки 70% ҳастад. хоб мошин мега 8 тонага обае ки мебарад ки яъне ки 8 тон об мебарад. ҳамаҷо 100% бе ягон камбудия мотор ҳама 100% дӯстони азиз ки фақат мегирен кор мекунед. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон фурӯхта мешавад бо нархи 52000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад яъне ки муомилаи хуб мекунем мега яъне ки арзон мекунанд. хоб рақамҳошон дар поёни видео ҳастад ки метавонед дигар маълумоти пурраашро аз худашон гиред. марҳамат. хоб мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бардорон Mercedes Benz C-классае ки элегансияи сечка полни худ молодёжни объёмни соли баришаш бошад 1995 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объём моторош 1.8 литри простой аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 баллони нав, 4 диска, электропакет яъне ки ягон расход надорад. мега ки мошин 100% фақат мекунед ҳай мекунед бе ягон расходае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ашт фурӯхта мешавад бо нархи 43000 сомон ки дӯстон бо савдо мешавад. свети райднош ҳамихе зелён чӣ хеле ки мебинехтон. салон ҳама тоза ҳастад дӯстони азиз ки мошин дасти як одам дар қариб гаштагӣ аст яъне ки маълумоти бештараш бо рақамошон метавонед ки дигар маълумотро аз худашон гирен. хоб шумо агар ҳамин хел мошинои тозаак ёки арзонак дошта бошед барои фурӯхтан ёки хона замин квартира хони реклама кардан дар номерои имо ба ватсап роя кунед. дӯстон реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. хоб ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз гурузавои хундаи портера ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем ки састияни солша ёфта монем. хоб соли барошо 2011 солаи хундаи портера ки састияниш беҳтарин аст ки қариб вагони аст. мошин тоза гаштагӣ аст яъне ки бисёр коркардагӣ нест. дӯстони азиз хайр дигар маълумотша мегирем. баллонош навай дигар маълумоти пурра аз худашон ки яъне ки мошин 100% мега. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомонӣ ки боз муомила мекунем гуфта ки камтар дигар арзон мешавад. мошина састияниш зори бадае ки 2011 солае. хоб рақамҳошон дар поёни видео ҳастад ки метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотон дар видеонавори мо монед ва видеонавори моро имконат дошта бошед дар ватсап имотон поделиста кунед. хеле кори хуб мешид ва чӣ мошине ки ба шумо далк кунад дар комментария нависед ва аждат кунед. мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз як дигар Mercedes Benz C-классае ки соли баришаш бошад 1995 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объём моторош 1.8 литри простой аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мега свети раднои серебристи диска баллон миёна хадавой якам трак кор дорад мега меличовка кор дорад бо телефон мефаҳмонем гуфтагиа соҳибшон. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 27000 сомонӣ ки боз муомила ва арзонам мекунем гуфта ки камтарак кор дорад. намедонам чӣ кори меличовка доштае. хоб рақамҳошон ҳастад ки метавонед муроҷиат ки ва маълумотҳои 100%ша аз худашон гиред. фақат одамони харидор гуфтагиа занг зана беҳуда занг назанам гуфтагиа хоҳиш кардагиа бардорон. марҳамат дигар маълумоти пурра аз худашон мебошад навора давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз ҳастаи ваз 2101 молодёжни ҳастае ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекарден. соли баришаш бошад 1977 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объём моторош 1.6 литра. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаи нав задагӣ ҳастанд. 4 баллони нав, хадавои аккумулятори нав. хоб сидиниҳои сечка мондагӣ мегӯянд ки сидиниҳоша полни худ ай сечка мондиян. мошина полни молодёжни кардагӣ мега. хоб раднои краскаш аст дӯстони азиз хадавои ҳамаш кардагӣ ҳаст. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки ва савдо ва муомила ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед гуфтагиа соҳибшон. рақамҳошон дар поёни видео. марҳамат дӯстони азиз шумо агар ҳамхали мошино фурӯшӣ дошта бошед як бор таваққуф агар барои реклама кардан дошта бошед метавонед ки
дар номери имо ватсап рӯй кунем, реклама мекунем. Фарқ надорад ки хона, мошина, замина, квартира лабош реклама мемонем. мегзарем ба даҳам мошини фурӯшӣ. خب ده ماشین فروشی هست بردارم که گروزاوی گازل هست که سالی باروش 2001 سالی که موتورش سودکا هست، کاروبکاش مکانیک ماشین در حالت خوبی تکنیک قرار دیگه معلوماتی پورا با تلفن گفتگو بالانش ساز خدمات دارد. این حال قرارداد در شهر وحدت فروخته میشد با نرخ 25000 سومانی که و معامله و سود خوب میشه گفتگو صاحبشون. خب رقمشون در پایین ویدیو هست که میتونید دیگه معلومات چگیرید. ماشین پول خود سرچینش نوای کراسکش هم نو کداگه صندوق نزی یعنی عقبش. خب برداری کردم خالی ماشین پرسیده دادن نشون داد وریانت. خب ماشینم ارزون است 2001 25000 ارزونه خیلی نرخای افتان قینای خیلی دیگه معلوماتی پرش از خودشون میگیرن. خب لایکاتون نمونه بعد از لایکاتون دریغ نداره ویدیو نوار ما رو پادیل کنین چی ماشینی که با شما در کار لبای نمود شما نایسین ما در ویدیو آینده یا که در ویدیو دیگریش با شما پیشکش میکنیم. میگذاریم با 11 ماشین فروشی. خب 11 ماشین فروشی هست بردارم و از 21099 هست که پولنی خود молодежный کردگی هست سالی باروشش 1999 هم سالی که سودش فرش بنزین گاز ورد کار میکنه ابیوم موتورش 1.6 لیتر کاروبکاش مکانیک ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد 4 تا دیسک 4 تا بالون میونه خداوی دیگه معلوماتی پورا با تلفن گفتگو صاحب یعنی که نشد حجت یک خداوی یک یگم دیگه معلوماتی پورا دوستان عزیز نیستیم. این حال قرار دارد در شهر استراوشان فروخته میشد با نرخ 8000 سومانی که باز معامله میکنیم گفتگو سروشنا سوم در کره. خب کدامتون اگر در امتحانات قریب باشین که اگر خوین خریدن از که جای نباشین میتونین که رفته ماشین آیا ببینید و از سودا خودتون گپ زنین. رقمشون است مرحمت معلوماتی بیشتر از خودشون. میگذاریم با 12 ماشین فروشی. خب 12 ماشین فروشی نوبتی ما دوستان هست مرسدس 190 هست که چخال شما خواهش کردن که هم خیلی مون بسیار نیستن. سالی باریش شد 1990 سالی که سودش فرش بنزین گاز ورد کار میکنه ابیوم موتورش دلیتر کاروبکاش مکانیک ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد 4 تا بالون میونه 4 تا دیسک خداوی سالن تازه ماشین 100% میگه دیگه معلوماتی پورا از خودشون بردارن. این حال قرار دارد در نویای فیض‌آباد فروخته میشود با نرخ 16000 سومانی که باز معامله و سودا هم میشه در نزدیک کاپوت گفتگو صاحبشون خواهش کرده که بهوده زنگ نزنه فقط آدمانی خریدار. مرحمت رقمشون هست که میتونید دیگه معلوماتی پرش از خودشون گیرین دوستان عزیز یعنی که ماشین молодежный کرده 4 تا دیسک های فاسون زدگیه. خب یا باید تکرار میکنم بعدونی که لایکاتون نمونه و چی ماشینی که در کار نویسه ما در ویدیو آینده پیشکش میکنیم. شما اگر لبای نمود ماشین خانه زمین کوارتیر موتورسیکل چیزی که نمیشه برای رکلام کردن در نمره ایمو واتساپ روی کن در ویدیو آینده رکلام میمونیم. این بود که در این ویدیومون 12 ماشین فروش داشتیم تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما بردار.